ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ савхози ангуру боғш мегӯянд. 8 сотиқи заминаи ди дар хона хулоса бардора дидестен. хона бо хишти лои бардоштагӣ, криша часпондагӣ, нашоди документаш ҳамаш 100% свет дорад. ана оби качайка дорад бардора. нақша 150 000 сомон мега. магазин, мактаб, масҷид бардора. 2 километр хулоса дуртарак аз замин пеши хона. дар даруни қишлоқай дӯстони азиз, номерҳои ватсап 19 ва номерҳои дастӣ 989 90 90 86 занг бизанед. аз номи канали мо шербачаҳо ҳатман саломи гарму ҷӯшонро бирасонед. раҳмат барои дастгиритон. шербачаҳо аз шумотон хоҳиш мекунем, лайкҳоро фаромӯш накунед. пабратски дастгир кунед. дастгири шумо пешаи мост. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюм хонаи фурӯшии мо дар навори имза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи бахт ёрон. 3 сотиқ заминаи ана ҷойгир мебошад. дорои 4 дархона, 1 такхона ва биноҳои ёрирасон, ошхона ва анҷомхона мебошад. хона бо тамоми маҳсулоти баландсифат сохта шудааст. дар наздаш боғи калони мевадиҳанда аст ки як манзараи зебо мебошад. ҳамчун дача метавонед истифода баред. хона суратҳои тайёраш ҳаст. дар охир чӣ гуна таъмираш, оби чашма гузарондастем иншоалло бе ягон проблема. кӯчаи бахтиёр. нархи хона дӯстони азиз 200 000 сомон мега. боз камтараки дигарам савдо дорад. хона бародарони азиз, дидестен хай бо хишти пухта бардоштагӣ, ҳолаташ хубай. марҳамат касоне ки хадмат мебошад, занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. бародарони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ, 4 дар хонаи бо ремонтҳои замонавӣ евроремонт. 4 тарафи хона бо семинблок бардоштагӣ маҳкама, дарвоза дорад. 6 сотиқи замин, 4 дар хона. хонаи фурӯшӣ дар беҳтарин ҳолат. хулоса дар барои зиндаги кана дӯстони азиз, тайёра, мисол ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳама чӣ дорад. нархи хонаро 280 000 сомон мега ки боз камтараки дигарам савдо дорад. марҳамат касоне ки хабар анӣ бошад дӯстони азиз, дар номерҳои 901 02 03 06 номерҳои ватсапшан занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри бохтар, кӯчаи биби хуррам, 4 дар хонаи 4 сотиқи замин. кӯчаи биби хуррам қарор дорад лаби роҳи калон, 100 метр остановка, назди гардиш. дар суратҳо ҳаст. 4 хонага, калидори кушод, 2 душовой. дар даруни хона 1 подвал дорад. срочно пул лозим шудааст. боз муомилаи хуб ҳам дорад. нархи хона 285 000 сомон мега ки боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, дар номерҳои рӯи камера занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас. дӯстони азиз, дар ҳама ҷо навори мо ба охир азиз ҳазор рамади калон барои дастгирии беҳтаринон. касоне ки дӯстони азиз мошин доред, хона доред, замини фурӯшӣ доред ё ин ки хонаҳои фурӯшӣ, марҳамат ки дар ватсап равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. раҳмат барои дастгиритон. дастгири шумо пешаи мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонтон бошад.